бародаронам, ман як чизеро мепурсам аз шумо. чӣ шуморо ин қадар дур месозад аз Аллоҳ? чӣ шуморо маҷбур месозад ки фаромӯш кунед Аллоҳро? ман аз шумо мепурсам, магар Аллоҳ шуморо ноумед кард боре? магар Аллоҳ шуморо ноумед кард боре? дар Қуръони Карим Аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд, ӯ мегӯяд: эй одамон, бубинед, Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло мегӯяд: эй одамон, чӣ шуморо маҷбур мекунад ки аз ман рӯй гардонед? чӣ шуморо маҷбур мекунад ки рӯй гардонед аз Аллоҳ? Аллоҳ мегӯяд: эй бандаам, дар Қуръон, магар нагузашт он вақте ки шумо мавҷуд набудед? ӯ мегӯяд: вақте ки шумо гумном будед, номи шумо зикр намешуд. буд замоне ки шумо бародаронам ҳатто мавҷудият надоштед. Аллоҳ мегӯяд: ман офаридам шуморо. ман танҳо ман шуморо офаридам. аз қатраи нутфа. имрӯзҳо одамон мегарданд худро аз дигарон боло дониста ба фикрашон онҳо махсусан онҳо чунин фикр доранд. бародар, фаромӯш кардӣ аз куҷо баромадаӣ? Аллоҳ туро офарид аз қатраи нутфа. ҳоло фирефтаи он нашав ки машааллоҳ пул дорӣ дар ҷейбат, ё ин ки масалан ту мошини хело зебо дорӣ. Аллоҳ мегӯяд: ман шуморо аз қатраи манӣ офаридам. ибтидои шумо буд нутфа. ибтидои шумо буд нутфа. бале бародарам, ба он касоне ки дар дил худписандӣ ва такаббурӣ доранд, ба он касоне ки фикр мекунанд Аллоҳ аз онҳо қарзор аст чизе, ба он касоне ки мегӯянд вақт надорем барои Аллоҳ, бародари ман, буд замоне ки ту ночиз будӣ, баъд аз ночиз табдил ёфтӣ ба қатраи нутфа. маро бубахшед барои забонам, лек агар ман ҳақиқатро нагӯям, гӯш кардаед, ман чӣ фоида вақти беҳударо бигирам? шумо қатраи нутфа будед. агар ҳозир дар замин бошад, ман ҳамаатонро даъват мекунам, ҳатто бо пул ӯро намебардоштед. шумо ана ҳамон будед, хоҳед ё нахоҳед. шейхулислом ибн Таймия гуфтааст, хело аҷибе, ҳайратовар, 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 чӣ хел метавонад касе ки аз сурохии таваллудкунӣ гузаштааст 2 бор. шумо гузаштаед сурохии таваллудкуниро 1 бор не, 2 бор. ӯ гуфт: чӣ хел ин одам метавонад такаббурӣ дошта бошад дар дил? Аллоҳ мегӯяд: ман шуморо офаридам аз қатраи манӣ, дар 3 қабати торикӣ, дар зан, дар батни модари шумо. ман офаридам шуморо, ман ба шумо шакл додам, шуморо мустаҳкам кардам. дар куҷо буд оилаатон он вақт? дар куҷо буд пулҳоятон он вақт? дар куҷо буд мошини шумо он вақт? дар куҷо буд дӯстдоштаи шумо он вақт? дар куҷо буд фейсбуки шумо он вақт? вақте ки ман шуморо офаридам, шумо бечиз будед. дар куҷо буданд ин чизҳое ки шуморо аз ман ин қадар дур месозанд? ин чизҳое ки ин қадар шуморо аз ман дур месозанд, онҳо дар куҷо буданд он вақт? тӯли 9 моҳ дар даруни батни модарат ман туро хӯронидам. бе ягон пул, бе ягон ширкат, бе ягон олимҳо, бе ягон корхона, бе ягон чиз ман туро таъмин кардам. тӯли 9 моҳ, тӯли 9 моҳ дар даруни батни модарат. ки туро омӯзон шиновариро дар об? Ки? Кадом омӯзишгоҳ? ки ба ту шиновариро омӯзон дар тӯли 9 моҳ? Аллоҳ. ва акнун баъди 9 моҳ барои ту Аллоҳ барои ту номумкинро мумкин кард. Аллоҳ барои ту номумкинро мумкин кард. Барои ту, то ин ки ту ба ин дунё биёӣ. шумо ба ман бигӯед, чӣ хел метавонад ин гуна чиз барояд аз ин гуна сурохӣ? Аллоҳ имконпазир кард омадани туро ба ин дунё. ту омадӣ урён, пойлуч,
ва нобурида будӣ. Ту даст доштӣ, лек дошта наметавонистӣ. Ту пой доштӣ, лек роҳ гашта наметавонистӣ. Ту даҳон доштӣ, лек хӯрда наметавонистӣ. Ки туро нигоҳ кард он вақт? Ки туро устувор кард? дар пистони модарат то имрӯзҳо бо ҳамаи олимҳо, бо ҳамаи илмҳо, бо ҳама тайёриҳо, бо ҳама имкониятҳо ва бо ҳама пулҳои доштаашон онҳо наёфтанд формулаи он беҳтарин шире, ки Аллоҳ дар пистони модарат ҷой кард. Одамон то ҳол наметавонанд ёбанд. лек Аллоҳ ӯро дар пистони модарат ҷой кард. баҳри кӣ? Кӣ пардохт кард? Кӣ хоҳиш кард? дар тобистон ӯро хунук мекард. дар зимистон ӯро гарм мекард барои ту. Кӣ инро кард барои ту? Кӣ туро нигоҳ кард ҳар шаб? Кӣ ҷой кард меҳрубонӣ ва муҳаббатро дар дили он касе, ки ҳар як эҳтиёҷи туро ба уҳда гирад? пойҳои ту рафта наметавонист. Аллоҳ иҷозати рафтан дод. дастони ту қапида наметавонист. Аллоҳ иҷозати қапидан дод. бо даҳонат хӯрда наметавонистӣ. Аллоҳ иҷозат дод, ки дандонҳоят бароянд. Аллоҳ ба ту гуфт. Аллоҳ ба ту гуфт. ҳар як таппиш задани дилат, барои ҳар як таппиш задани дилат иҷозат мепурсад аз Аллоҳ. магар Аллоҳ иҷозат надод, маротибае садҳо ҳазор таппиши дил, магар Аллоҳ негуфт боре барои ҳар як нафаси кашидаат шуши дарунат иҷозат мепурсад, магар Аллоҳ иҷозат надод боре. ҳатто вақте ки мекунӣ кори ҳаром, ҳатто вақте ки мекунӣ зино, ҳатто вақте ки ғазаби ӯро меорӣ, ҳатто вақте ки саркашӣ мекунӣ, ҳатто вақте ки зиёдаравӣ мекунӣ, ҳатто бар зарари худат, коре ки бар зарари худи туст мекунӣ, он кореро ки Аллоҳ аз ин тамоман норозист, коре ки Аллоҳ аниқ гуфтааст ҳаром, ҳатто он вақте ки мекунӣ кори ҳаром, дили ту ҳоло ҳам иҷозат мепурсад аз Аллоҳ ва Аллоҳ то ҳол иҷозат медиҳад.